дар шурӯи ҳафтаи нав ва дар пахши мустақим барномаи хабарии радио озодиро пешниҳоди шумо мекунем. Салом, нахуст муруре хоҳем дошт ба сархати мавзӯи имрӯз 7 январ. канори ҳам дафн шуданд. Раҷабмоҳ мехост аз пули муҳоҷират дар ватан соҳиби хона шавад, аммо ба ӯву фарзандонаш манзили охират насиб кард. хунав дар надоштан хунав дар шурос кем ака у маҳани будан кин ташидака. баъди 25 рӯз ҷасади Саъдӣ командир дар соҳили дарёи Вахш пайдо шуд. наздикон ба ғарқшавии Саъдӣ Холмуродов бовар надоранд. ва 90 духтари ятиму бепадари мусулмон дар як рӯз соҳиби бахт шуданд. маросими дастаҷамъии ақди никоҳи ҷуфтои камбизоат бо тантана доир гардид. мо мехоҳем ки ин 92 духтар ки таҳсилашонро ҳам сарпарастӣ мекунем, сарфи назар аз он ки ятиму бепарастор ҳастанд, дар ҷойҳои хуб издивоҷ намуда ҳаёти осуда дошта бошанд. 100 нафар имрӯз дар ноҳияи Кушониён 4 қурбонии фурӯрезии бинои истиқоматӣ дар Магнитогорскро ба хонаи охират гусел карданд. модару фарзандон тӯли 3 рӯз зери харобаҳо буданд ва тобути онҳо рӯзи гузашта ба ватан расид. падари хонавода ки амагӣ чанд моҳи пеш ният дошт барои ҳамешагӣ ба Тоҷикистон баргардад, ҳанӯз хабар надорад ки ҷисми беҷони ҳамсару 3 тифли хурдсолашро ба хок супориданд. барои Юсуфӣ ва Орзуи Карим лаҳзаи интиқоли тобутҳо ба Тоҷикистон ва дафни ҷасадҳоро дар вилояти Хатлон ба навор гирифтанд. маросими ҷанозаи Раҷабмоҳ Исоева, сокини 24-солаи ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон ва 3 кӯдакаш Аҳмаду Фотима ва Муҳаммад субҳи 7 январ дар деҳаи Малик Гиёеви ҷамоати Орион баргузор шуд. ин модар ва 3 фарзандашро паҳлӯи ҳам дар оромгоҳи ин деҳа ба хок супурданд. маросими ҷанозаи 4 узви ин хонавода бо ҳузури хешу наздикон ва мардуми маҳал баргузор шуд. дар ин маросим ҳамчунин Искандар Солеҳзода, сардори раёсати вазорати умури дохилаи Хатлон, Маҳмудҷон Хоркашов, сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар ин вилоят ва намояндагони ҳукумати ноҳияи Кушониён иштирок доштанд. аз номи раиси ноҳияи Кушониён, раиси вилоят Хатлон ва тамоми аз номи сарвори давлат ба ин мусибатзадагон изҳори таsalliят мекунам ки имрӯз ин мусибат не ин ки мусибати ин акам аст, мусибати ҳамаи мо ва шумо аст ки дар як хона 4 фарзанд аз дунё гузаштан ин бисёр кори мушкил аст. тобути ин модари ҷавонмарг ва 3 фарзандаш шоми 6 январ пас аз таъхири 4 соата аз тариқи ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз шаҳри Магнитогорски Русия ба Душанбе интиқол дода шуд. барои гирифтани тобути қурбониёни ҳодисаи резиши манзили баландошиёна шумораи зиёди наздикону ҳаммаҳалҳо, раҳбарияти хадамоти муҳоҷират ва намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ташриф оварда буданд. рӯз димо Корея фрумем да Узбекистон. Ай Узбекистон паридем Светло. Гуфтанам хел Светло паридем омадем да ай Светло встречат мекунам ба чой хола. Бурдан ба Чира. Челяба. дар омадем бачамо дидем. Ки ам друм дидем врум ки ай пасол омад гуфт ки чӣ гап хабар гуфтам хел. Ки бо врач файрод мекард гуфт биё хатим бидро. аз он қадиш друм ки операсияш ровадам. шӯҳрат Улфатов, шавҳари марҳум Раҷабмоҳ Исоева ки низ дар ҳодисаи резиши як қисми манзили баландошиёна дар шаҳри Магнитогорски Русия ҷароҳати вазнин бардоштааст, ҳоло дар ҳолати комаи сунъӣ нигаҳ дошта мешавад. вазъияти бачам ҳозир камака соза. назар ба пешинаш соза. ҷароҳӣ кардан чанд бор ҷароҳӣ? 2 бор операсияш кардам. духтаро чӣ меган вазъият? духтаро вазъият ҳол меган соза, назар ба магнит соза. шӯҳрат Улфатов, шавҳари марҳум Раҷабмоҳ Исоева ва падари 3 кӯдаки қурбоншуда тақрибан таи 5 соли ахир бо хонаводааш дар шаҳри Магнитогорск зиндагӣ ва тиҷорат мекард. наздиконаш мегӯянд тақрибан 3 моҳи пеш худи шӯҳрат ба танҳоӣ ба зодгоҳаш омада буд, аммо тасмим доштанд барои доимӣ ба Тоҷикистон баргарданд. хунав дар надоштан хунав дар шурос кем ака у маҳани будан кин ташидака. субҳи барвақти рӯзи охирини соли 2018 дар натиҷаи фурӯ рафтани қисме аз бинои истиқоматӣ дар шаҳри Магнитогорски Русия Раҷабмоҳ Исоева ва 3 фарзандаш ҳалок шуданд. падари хонавода Шӯҳрат Улфатов
дар ҳодисаи магнитогорск шадидан маҷрӯҳ шуда дар бемористони вилояти челябинск таҳти муроқибати табибон аст ва ба қавли наздикон аз фавти зану кӯдаконаш ҳанӯз хабар надорад. дар як хонаводаи дигар низ имрӯз мотам доранд. баъди тақрибан як моҳи нопадидшавӣ оби дарёи Вахш ҷасади Саъдӣ Холмуродовро ба соҳил баровардааст. полковники бознишаста маъруф бо лақаби Саъдӣ командир дар наздикии нирӯгоҳи бойғозӣ ғайб зад. мақомоти тафтишотӣ аз қабл фарзияи ғарқшавиро баррасӣ карданд, ҳарчанд пайвандон то ба ҳол ба ин фарзия шубҳа доранд. мирзонаби холиқзод бо тафсилоти бештар. ҷасади Саъдӣ командир Саъдӣ Холмуродов пас аз 25 рӯзи нопадид шудан аз дарёи Вахш ёфт шуд ва ба наздиконаш супурда шуд. کمیته حالات فوق‌العاده تاجیکستان امروز به رادیو آزادی گفت که وقتی که ماهیگیرهای ساحلی دریای وخش جسد او را که روی آب می‌خیزد مشاهده می‌کنند و با کارمندان کمیته حالات فوق‌العاده خبر میدن و اینها او را از دریا میگیرند و به نزدیکانش میسپارند. طبری نزدیکان خود سعدی کماندیر امروز در صحبت به ما گفتند که او را به سنگتوده یعنی به جایی که او تولد شد و در اونجا بزرگ شده است به اونجا میبرند و در اونجا خاکسپاری میکنند. کارمندان کمیته حالات فوق‌العاده تاجیکستان گفتند که پس از 25 روز وقتی که این جسد زیر آب بود اصلا نتیجه جستجوی اونها هیچ نتیجه نمیداد و در نهایت جسد روی آب شد و ماهیگیرها آن را مشاهده کردند و به نزدیکان و به مقامات ضروری رسانیدند. سعدی کماندیر روز 18 دکبر گمنام شده بود و بعضی مقامات ها حدس می‌زدند که او گویا زیر دریا رفته، خودش را به دریا انداخته است، چون که در اونجا نشانه عرابی او را پیدا کرده بودند که عرابش در لب دریا می‌خوابید ولی از خودش درکی نبود. اما بعضی از نمایندگان و خصوصا پرکاتوری ناحیه دنقره به ما گفته بود که سعدی کماندیر گویا که شاید در جای دیگر اون فقیده باشد و در جای دیگر اون را باید جستجو کرد. ولی در نهایت امر جسد سعدی کماندیر از درون دریای وخش پیدا شد و پرکاتوری ناحیه دنقره گفت که نتیجه تشخیص آنها نشان داده است که در ابتدا در یعنی جسد او حالت‌های زوراوری یا لطوکوب یا داغ یا نشانه از اسباب‌های تیزینه یافت نشد. از این رو آنها گفتند که حالا تشخیصشون را ادامه میدن و در ظرف 7 روز آینده نتیجه نهایی را به ما خواهند گفت. برنامه را ادامه می‌دهیم. طبیبان میگویند فیض‌نیسا وحیدова حقوقشناسی معروف از بیماری جگر درگذشته است. او قبل از مرگ در شب 3 ینور نزدیک 20 روز در 3 بیمارخانه تحت معاینه پزشکان قرار داشت. فیض‌نیسا وحیدова 17 دکبر بر اثر شمالخوری شوش به بیمارستان خصوصی طبابت لازری نرگس بستری گردیده 25 دکبر پس از خیلی بد شدن وضع صحتیش به بخش احیای بیمارخانه شهری خوجند انتقال می‌یابد. محسن علیف معاون سردختور این بیمارخانه روز 7 ینور در صحبت با رادیو آزادی گفت فیض‌نیسا وحیدова را در حال در شعبه احیا بستری کردند که در حالت مدهوشی بود. طبیبان گفتند برای معالجه ادوکاتی شناخته تلاش کردند اما بی‌نتیجه. فیض‌نیسا وحیدова در 55 سالگی درگذشت. نمایندگان جامعه شهروندی درگذشت او را یک تلفات بزرگ عنوان کردند. رومیاریم با موضوعی دیگر. جون بولتون مشاوری امنیتی پرزیدنت آمریکا دونالد ترامپ میگوید خروج سربازان آمریکایی از سوریه به آن وابسته است که ترکیه کفالت خودداری از حمله به کردهای متفق آمریکا را بدهد. در جریان بازدید از اسرائیل روز یکشنبه جون بولتون گفت که سربازان آمریکایی با یک شرط از سوریه خارج میشوند. ترکیه باید کفالت بدهد بالای کردهای متفق آمریکا حمله نخواهد کرد. کردها تخمینا 25% خاک سوریه را تحت نظارت دارند. ماه گذشته غیر منتظره پرزیدنت آمریکا دونالد ترامپ اعلان کرد که سربازان آمریکایی از سوریه بیرون می آیند. بعد از آن این سوال پیدا شد که سرنوشت ائتلاف زیر رهبری کردها چی می شود. ترکیه این گروه ها را تروریستی می نامد. این مسئله روز یکشنبه در اسرائیل هنگام ملاقات سروزیر این کشور بنیامین نتانیاهو با هیئت آمریکا بحث شد. روز یکشنبه جان بولتون مشاور امنیتی پرزیدنت ایالات متحده آمریکا به سروزیر اسرائیل گفت که بیرونشوی سربازان آمریکا از سوریه باید در حال عملی گردد که شکست گروه دهشت افکن دولت اسلامی کفالت داده شود. فعلا در مرزهای شما ما با مشکل نزاع در سوریه روبرو هستیم.
ҳозир мо бо президент ин масъаларо баррасӣ дорем, вале барои иҷрои он бояд кафолат дода шавад ки гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ шикаст хӯрда имкон надорад аз нав ба таҳдиди минтақа табдил ёбад. бояд кафолат дода шавад ки ҳимоят аз Исроил ва дигар муттафиқони мо дар минтақа ва онҳое ки бар зидди Доиш мубориза бурдаанд ба ҷо оварда шавад. рӯзи якшанбе дар Вашингтон президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп ҳам иброз дошт ки эҳтимол беруншавии сарбозони Амрико аз Сурия ба ҳамин зудиҳо амалӣ нагардад. дар навбати худ сарвазири Исроил Бенямин Натаньяҳу аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико даъват кард ки баландиҳои Ҷолонро ҳамчун сарзамини Исроил эътироф кунад. дар идомаи сафари ховари миёна Ҷон Болтон тасмим дорад дар Туркия бо президенти ин кишвар Раҷаб Таyyib Эрдуғон сарнавишти муттафиқони курди Амрикоро баҳс кунад. рӯзи душанбе ҳомиёни ҳуқуқ аз мақомоти Таиланд талаб карданд ки аз ихроҷ ва ё депортатсия як духтари 18-солаи саудӣ худдорӣ кунанд. онҳо аз нақли духтар иқтибос оварданд ки ӯ аз таҳқиру хушунат дар оила фирор карда хавф дорад ки агар ба Арабистони Саудӣ баргардад хешу ақрабо ӯро мекушанд. Раҳаф Муҳаммад Ал-Қунун ҳангоми зиёрати оилаашон аз Кувайт фирор карда нақша доштааст ки тавассути Таиланд ба Австралия рафта дар он ҷо паноҳгоҳ талаб кунад. ин хонум мегӯяд ӯро дар Бангкок аснои беруншавӣ аз ҳавопаймо боздошт намуда ва гуфтанд ки дубора ба Кувайт бармегардонанд. дар як навори видеоӣ ки ба хабаргузории Reuters ҳам дастрас шудааст, Раҳаф мегӯяд ки ҳанӯз ҳам дар утоқи меҳмонсаро аст ва касе ба ӯ кӯмак накардааст. идораи муҳоҷирати Таиланд айбномаи Қунунро ки онҳо аз ҳукумати Саудӣ пуштибонӣ мекунанд беасос номидааст. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. охири ҳафтаи гузашта дар шаҳри Сурати аёлати Гуҷарати Ҳиндустон маросими дастаҷамъии ақди никоҳи даҳҳо духтари ятиму бепадар доир шуд. арӯсони ҷавон хушҳоланд, сарпарастон ба ояндаи неки онҳо умед мебанданд. тоири сафар дар ин бора қисса мекунад. рӯзи якшанбе 6 январ дар аёлати ғарбии Гуҷарати Ҳиндустон беш аз 90 ҷуфти мусулмон бо ҳам паймони садоқат карданд ва ба таври дастаҷамъӣ маросими ақди никоҳ барпо карданд. дар ин чорабинӣ бо тантана духтарони ятим ва бепадари мусулмон аз қишрҳои камбизоати аҳолии Гуҷарат шавҳар пайдо карданд. сарпарастони маросим яке аз беҳтарин толорҳоро дар ихтиёри домодҳову арӯсон гузоштанд ва беҳтарин кошонаҳо бо ороиши хос арӯсҳоро ҳусн бахшиданд. ҳама чиз хуб аст. ба мо беҳтарини либосу пойафзол туҳфа карданд. ташкилкунандагон бо эҳтиром моро ба оилаҳои оянда гусел намуданд. ин хушбахтист. ташкилкунандагони чорабинии муҳташам умед доранд ки ҳамоиши хонумҳои ҷавон бо оилаҳояшон бе мушкилӣ сурат мегирад. мо мехоҳем ки ин 92 духтар ки таҳсилашонро ҳам сарпарастӣ мекунем, сарфи назар аз он ки ятиму бепарастор ҳастанд, дар ҷойҳои хуб издивоҷ намуда ҳаёти осуда дошта бошанд. дар Ҳиндустон маросими дастаҷамъии ақди никоҳи ҷавонон ба виҷа ҷавонон аз табақаҳои камбизоат шӯҳрати бештару бештар касб мекунад, зеро ба ин васила фишори молӣ ба волидон ва сарпарастони арӯсҳо ва домодҳои оянда коҳиш меёбад. ва Рустам Хоҷаев, мутахассиси 46-солаи тоҷик, сармураббии дастаи Лигаи олии футболи Тоҷикистон ССК Помири Душанбе таъин шуд. ба итлои бошгоҳи футболи ССК Помир, ба иллати натиҷаҳои ғайриқаноатбахши даста дар мавсими соли гузашта бо сармураббӣ Тоҳирҷон Муминов муҳлати қарордод тамдид карда нашуд. Рустам Хоҷаев пеш аз ин охири моҳи августи соли гузашта сармураббии дастаи Паншери ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ таъин шуда буд. бояд гуфт ки Хуҷанд бо раҳбарии ӯ соли 2017 медалҳои нуқраи мусобиқоти қаҳрамонии кишварро ба даст оварда, инчунин барандаи ҷоми Тоҷикистон гардидааст. ва бинандагони азиз, бо умеди хушбахтӣ ва шодиву сурур дар хонадони ҳар яки шумо нашри навбатии барномаи хабариро анҷом медиҳем. баъди 24 соат дигар бо шумо дар ҳамин студия мулоқот хоҳем кард, аммо қабл аз он субҳи барвақт навиди бомдодӣ бо хулосаи хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мегардад. то он замон аз сомонаи мо ва Озоди видео YouTube тамошо кунед ва истифода баред. худо нигаҳдор.